اما турагентствое ҳастанд, мисол Дубай рӯй мекунанд, ҳаҷ рӯй мекунанд, мисол ҳар давлат рӯй мекунанд. Компаниҳое ки интаи фурӯъро медозанд барои чӣ? Барои ки фурӯъ миллиардеранд соҳибои фурӯъҳо. салому алейкум вараҳматуллоҳи баракатуҳу. бародару хубиен тинҷен, саломатитон хубай? Худованд соз бошем бародару. Сухан нашикастем. Нигаҳ кунам, мегӯям дур шиканад, сухан не. Ман ҳамин шумо илтимос кардам ки ҳам як коре кунем, подпискаҳоямон 4000 шавад. бародару аз 4000 зиёд шид. Худованд нигаҳбонту бошад. Иншоаллоҳ бо зиёд шидан мегирад бародару, иншоаллоҳ зиёд шидан мегирад, боварӣ дорам. бародару аз соли бигем ки аз соли 2002 дар муҳоҷиратам. аз соли 2002 бародарҷонам ман дар муҳоҷиратам. бигем ки баъди хизмат омадан, мо камтар дертар хизмат рафтем. бигем ки баъди ҳамун ҷанги граждание ки тен шид соли 2000 мора бигем аз тарафи Нуробод ҳамин дар ёд меояд ки мо бигем ҳамун якум призиве будем ки моро повистка доданд. дар ёд меояд ки хеле шуд хизмат рафтагӣ набуданд мардум ҳамун тараф. моро повистка доданд бародару, бигем ба дабдаба, ба консерт, ба ҳамин хел вақти хушқатӣ моро хизмат роӣ карданд. хизмата бародару гузаронем дар Ленинобод, дар шаҳри Чкаловск, бригадаи Миноборон 14356 дар бари ДШБ буд бригада. бигем Чкаловскда хизмат кардем. 6 моҳ хизмат кардем. баъди 6 моҳ бародару моро перевод карданд ам тарафи Тавилдара, тарафи Миёнаду, бигем ки Сангвор, Лоҷирг дар рафтем хизмат кардем. аз ҳар ҷо ҷамъ кардан моро тарафи Лоҷирг, аз ҳар бригадо ҷамъ кардан Миноборон 30 нафарӣ бигем моро рӯӣ кардан тарафи Миёнаду, Тавилдара. ҳамусу хизмата гузарондем. боқӣ мондаша 6 моҳиш дар Ленинобод гузашт. ана ки 2002 аз хизмат омадам бародару, аз ҳамун 2002 иса дар муҳоҷиратам. 14 соли ҳаётона бародару дар муҳоҷират дар Россия гузарондем. дар Россия. хоб аки бародару чӣ хела ҳамин ҳозир муҳоҷирати ҳамин Европара ба Россия муқоиса кунам, нигаҳ кунеда. 14 сол дар Россия муҳоҷиратӣ кардам бародару. ҳамин 14 сола фақат гирехтам. 14 сола фақат гирехтам. ай ки амалисо ҳамин документам доштем мегирехтем. ҳамин рости гап. ҳамин мегирехтем. документ доштем, патент доштем, прописка доштем. яке мегирехтем. бовар кӣ ай пожарник метарсидем. ай пожарник. ай мошини пожарник мегузашт. худаш ёки скорый помощь, мошини скорый помощь. худаш чум дар ҷо ай ҳамун сиренеш ку ҳамун вау вау мекунад ку ҳамун овозаш меомад дар пуштои остановка паси донда ба ҷо мешидем ки ҳамин ҳасад нахапанд милисиёда. чӣ хела хуласи ҳар ҷо то мехӯрам мехапанд, проверкат мекунанд. худ документ дорӣ надорӣ проверкат мекунанд. охи ана ки бигем ки ҳамин 14 сола дар ҳамун Россия ҳамин ҳол буд. фақат гирехтем. хай чен ризқи рӯзӣ кор кардем. чизе ки худованд дар тақдир кашида бародару ина мебинӣ. ҳамин хела ки ҳамин ҳаёти мо ҳамин 14 солаш тақдири мо кашидагӣ буда дар ҳамун Россия. нону намак ҳамунҷа кор кардем, ёфтем, зиндагиро пеш бурдем. хуб агар 4 соли дигаша бародару дар Европа. чӣ хела гуфтам дар у Россия чӣ хела мегрезӣ документ, дар инҷа ховӣ ту прописка дар фалон ҷой, дар инҷа ту чо дар инҷа ховӣ проверкат мекунанд, штрафат мекунанд. барои ин корҳо ҳамаш аз сари ман гузашта. охи участковой меомад медурмад прописка дигар ҷояш мо дар инҷа ховӣ меқабидан, штраф мекарданд. хам кӯшиш мекарданд ки ҳамин сумомро мегирифтанд. ҳамин
сумомро мегирифтанд. баъд ҳамин соли ахирум бародаро как гоҷалагиам шава камтарак ҳамин историяро камтар гап мезанам гӯш кунед. дастгирӣ ки бародарҷон лайк подписатсияро фаромӯш накард. хай ячи дастгирӣ ки манам баъд ҳамин бигем ки соли 2 сол ба ҳамин бурмадан ма Россия 2 сол ё 3 сол ба бурмадан ма қатъи як рафиқам қатъи ҳамсинфам рафтем сохтмон кор мекардем. хаем қасоб сохтмон кор кардам. 1-2 сол ахирша шофёрӣ кор кардем. ана ки нигоҳ кунед бародарон, ҳамин сохтмон кор кардем, дар дасти як ҳамхизмати худам кор мекардам. беҳтарин инсоне худованд нигаҳбонаш боша. ҳамин беҳад ёрдами сахт мекардам. пропискамон мекард, мисол ҷои хобмон бепул буд, ҳисоб мемон буд, ҳамамон хеле гап мекард. худованд нигаҳбонаш боша. дар ҳар ҷое боша ҳукмудин мо эътиминат дорем. ҳукмудинҷон мо эътиминат дорем. аллоҳ бараката зиёд кунад ҳукмудинҷон. фаҳмидӣ? худованд ба ҳамаи хубиҳои зиндагӣ бирасонад. дӯстам иншоаллоҳ тамошо кардӣ. мо эътиминат дорем. агар якем навори моро дидӣ ана ки дар мо бигем ки дар Москва дар Одинцово дар як квартира кор мекардем. қатъи ҳамсинфам квартираро мо ҳамхизматам додагӣ буд. хай ӯ корои хуб меёфт. ҳозир ҳаста иншоаллоҳ ки корои хуб меёвад, мардум кор мекунанд хадиш. баъдам яке квартираро квартираро кор кардем. дар ҳамун бигем ҳамун доме ки мо ҳамун домое ки мо кор мекардем домои наванд. мардуми узбек, қирғиз, тоҷик бисёранд. мардуме ки кор мекунанд, муҳоҷиранд. хай морам қатъи ҳамун ҳамсинфам дар як ҳамун квартира яккомната кор кардем, ремонт мекунем. як пугоӣ буд, қарибои обед буд. дар кит мешавам. нигаҳ мекунем ки хеле лисованд, участковое. баъд мегӯям ки ин ҳамсинам мегӯям зикрулло лисованд. тӯбакам худоя аҷоибе. прописка дорем, патент дорем, ҳама чиза дорем. документҳомон туғрия. аммо хаки хай ака омадаем мегӯяд ки шумо ғайриқонунӣ квартира кор кардед. фаҳмидӣ? ғайриқонуние мега кори шумо. хай хуб чӣ омада пулгирӣ омада охӣ? патент дорем, прописка дорем, ҳамаро дорем. омада ки пул бигирад. хай тамом чӣ мекунем? ҳуиш кардем, марҳамат будро. салому алейкум қатиш. чӣ хеле медонед дар сиёсат менак ку. пуҷа бестен, сусу гап хабар мекунад. хай ба мо нигаҳаш менем. хай мегем охир чӣ доду дори охир мо ҳама чиза дорем. мо дорем, документ дорем мо. хай мебинад ки хай документҳомо туғрия. ва мега вай кунӣ. шумо ғайриқонунӣ кор кардед, тамом штрафтон мекунем. чӣ штраф мегирем? хай командир. хай қатъӣ бо медонем ку бародаро 7-8 кардан намешавад. намешава охи. чӣ дар кори 7-8 зиёдтӣ? бо ҳамин гап хабар мекунӣ, аввора мебаранд, ҳамин гап хабарат мекунад. хай мегӯем тамом, хай чӣ кор кунем? мегӯем командир мо дар хизмат. инам чӣ кор кунем? 5000 мега тиёр кунед. 5000 рубли тиёр кунед. нам кор дурмадагӣ моли ҳам бечора ҳамун ҳамхизмат мо камтарак авансирмо кардай. хай бо ягон шароити кор набуд кардай. хай чӣ мекунем дига? хай додем 5000 додем, ҷураб рафт. мо мега ки мо чӣ мега? мега ки хай пропискаоту ки тамом шӣ. ҳой бигем мо худам пропискатон мекунам. фаҳмидӣ? мега ки 5000 битем, ҳеч кароти тарафтон намеояд. ҳеч кага ғамтон наметам ҷа местен. ин территория мана мега. мега ки ин территория мана. фаҳмидӣ? хай мегӯем хуб. не ки да гапаш истод.
амуқа кор кардем аму ҷаму хам квартирара як моҳ задем неки ягон кас гасму наомад ҳамин гапш да истод мардагуре ягон кас тарафу наомад неки бо да гапш истод ки пропискамон буд шид бо зангиш задем гуфтем ки прописка гирифт пропискамон кард гирифт пропискамон кард кай намедунам 3000 да чанд ҳазори да пропискамон кард обшин да гапш истод қай мужикиша кард неки 5000 мона гирифта буд ана ки бародарон як не хай баъди ӯ сохтмон хай дигар тамом баъд рафтем боқӣ монда ҳамуқа буд кор сохтмон ҳамуқа кардам баъд дигар шофёрӣ кардам баъд бигем ки дар танар кор кардам мошинои ами фурана притсепое ки қим мекашем рег мекашиданам хеле мекашидем да мо бори вазмин мекашидем қариб 70 тонн 80 тонн бор мекардан мо ин бор қатӣ мегаштем центри Москва мерафтем якм дуюм сеюм калсо ҳамҷода мегаштем мора ака нигоҳ неда бародаро барои сохтмончиё мисол хеле участковой мегашта ё ки ина ППС мегашт меқабидад ана ака дар дуруи мошин ки будем ман дар дуруи мошин ки будам ман гаишникҳо меқабиданд ҳамин дурӣ медиданам хирсон мешиданд ки омад танар омад территорияи Калугада баъзе мо дар Белоусова буда под Москвада территорияи Калуга мегаштем мегем ман баъд Москва бисёр мегаштем ана ки нигоҳ бародар территорияи Калуга баъзеам мешинохтанд компанияи чеченсо буд ДСУ Инстрой беҳтарин корхона буда бовар кунед хай ҳамин мусулмон ҳамин ягон майда ойлука задержка гапи кори хеле набуд то 120,000 кор мекардем ҳамун қаз фирма ба қувват фирмаи зура ҳозирам ҳастай бародаро ДСУ Инстрой ном дора Инстрой ДСУ Инстрой да Калуга на кадмет ҳозир ба фикрам ки ба праваи рисӣ хати қабул мекунад кадмет ҳуҷҷат дори праваи рисӣ дори ҳамин территорияи Калугара бизан ДСУ Инстрой бизан ронандагӣ шофёрӣ иншоаллоҳ бира қабулат мекунанд бутунӣ қабулат мекунанд кор мекунӣ беҳтарин корхонаи ҳозир ба фикрам то 150,000 русия кор мекунанд танарай фақат шебен мекашӣ қим мекашӣ хок мекашӣ ҳамтари хоб аки реклама не просто ёрдам кадмет бихоҳем марҳамат бире кор кунем ана аки бародаро хай майли и Россияро монем аки 14 сол гузашта ана 4 сол шид дар Европаям бародаро 4 сол шид 4 соле ки дар Европаям бародаро бовар кунем муҳоҷирати иҷа муҳоҷирии ами Европа ҳазорҳо бор фарқ дорад аз муҳоҷирати Россия фаҳмидем муҳоҷирати иҷа чие бародаро дар иҷа тура ягон кас намегӯяд ки чуа ту масалан документот дар дигар ҷо ҳана ту дар дигар ҷо хоҳӣ ту чуа дар оҷо хоҳӣ хеле гап нестай дар қадди кӯча ягон кас бародар корот надорад ягон кас намепурсад ки ту прописка дорӣ ту ягон документ дорӣ ки ту биҷонере ту хеле гап нестай бародар тамоман намепурсанд ба худо қасам тамоман шояд як кас ним кас яке агар пурсида бошанд ман ёд надорам бародари тоҷике гуфта бошад ё ягон миллати дигар ки масалан манам хабира ки моро ҳамтари проверка кардагианд фақат проверка дар куҷо мекунанд ман дар мошини майда дар бусико бигем гузаштем рафтем мисол мошин қабулкунӣ ки мерем дар ҳамин Германия ҳамин гоҳ гоҳе паспортҳомонро мегиранд мебинанд фаҳмидӣ тамом паспортам мебинад ку ту документу чӣ хеле да ана бародарҷон бигем ки дигар ягон кас намепурсад ки ту документ дорӣ надорӣ ту чӣ корагарӣ як кора аз сарам гузаштагани нақл дукунам мегӯям ку камтар гоҷалагирам шавам навора то охира гӯш кунед бародаро дастгирӣ кунед нигоҳ карда тамошо кунед то охира нигоҳ карда ай Италия мегзарам бародаро Франсия медурам мошин Франсия медурам дар Франсия маъно мекунанд мегӯям ки
мо бояд ки мошинатон проверка кунем. Политсияҳо маънум мекунанд, мегӯянд мо бояд мошинатон проверка кунем. Мегӯм майло, хай чикар маънум мекунанд? Ҳамин рада рафтаистам ки як мотосикл дайрон мекунад, мотосикли политсия дайрон мекунад. ӯ баъд дусташ қатӣ нигоҳ мекунад ва дусташ қатӣ ишорат мекунад ки аз қафои ман биё. ҳамидӣ аз қафои ман биё мегӯяд дар Франсия. баъди гузаштан аз граница мегӯм мерам аз қафош, мерам хай намедонам чӣ нарушенӣ кардам да. мерам ки ҳамин мардума фурӯҳоро дар як парковка дуровардистанд. хай медуром меистам, нигоҳ мекунам ки рентген бидай уҷа, рентген мекунанд мошинаро ку. манҷура хай рентген бидай. ман нобати ман шуд, гуфтанд ки ай мошин бифуро, уҷа бера, ҳа уҷа ҷо метан, мегӯям уҷа бира бест, ана мошинамо рентген кунем. хоб мегӯм, хай ҷура мераванд мошина рентген мекунанд. ман ҷура марожник бор кардагиам минуси 25 градус минус мондагиай. ду қатор ду рават палет задагиай бародару, ду рават. фаҳмидӣ? анака нигоҳ ки холодильник буда мошин, рефрижератор буд прицепам. ба мега ки ҳамин мошини ту подозрительный, чия бори ту мега? Оле нигоҳ, бо диққат гӯш кунед ҳамин гапа бародар. мегӯм бори ман марожникай. ба мега ки ба не ки пломба задагиай, троси ғафс пломба задагиай. мега ки мо пломбаи туро меканем, прицепа ҳуй мекунем. фаҳмидӣ? ба гуфтам ки хай майли шохӣ бикунед, ӯра намешавад отказ карда, барое ки ё ҳамун досту па доранд ё ҳам корам мекунанд да. хай гуфтам бикунед. баъд ҷура мебаранд пломбара мекананд, асосан бугӯй кандан ҳуй кардани ҳамун дари ҳамун прицеп мумкин нестай бародаро, барое ки минуси 25 температура мондагиай, вай изменени температура мешавад. фаҳмидӣ? вай ҳамун режим алиш мешавад бародаро, вай мумкин нестай. оли ҳамин бародарои кор мекунанд дар ин соҳа медонанд да. ҳамин мегирӣ ҳамун бора мебарӣ ку агар холодильник режим мондагӣ бошад, ӯра мумкин нест дара ҳуй кунӣ, барое ки температураш алиш мешавад. алиш кушид, ҷои борхӯрикунӣ меравӣ, яхе ҷош меравӣ бародарҷон, мега ки кардиограмма бите. кардиограмма гуфта бародаро як намуд коғазай барои чияй? барои ҳамин режими холодильника санҷидан. оё ҳамун коғаз да ва айбаза рӯй мекунанд. баъзе ҳамин холодильникҳо худшо доранд, аппарат доранд, меҷиқи анқа чек мебарора метад, мебари нишонашо медиҳӣ. анаки прицепи мо надошт, айман надошт. бахай занг мезанам, мисол мегӯям кардиограмма партоен. анака нигоҳ кунед бародаро, агар изменени температура боша ку, баъд проблема мекунанд ки чуа мақсад чуа бор изменени дорад. ҳамун шоте ки коғазе ки туро ҳамун кардиограмма метан, ҳамун изменени дорад, рақамош алиш мешаванд. баъд проблема мекунанд да. агар политсия карда боша бародар, политсия вақте пломбаро ки мекана, баъд бо пломба мезана аз сар худаш, ҳамун пломбаш метӣ, хада мошинамо дорем пломбаи нав мезанем, ӯ пломбаро дар документ менависа, печат мезана политсия ки ҳақиқатан мошина мо кандагӣ. фаҳмидӣ? ана баъд мекананд, хай аки гап зиёд шид, мекананд ҷура холодильника, мебинанд ҳамин қавати болое ки бор кардагиай ку палет, ҳамун бародаро ях кардагиай, яхш бисёртарай, дар рентген нишонаш наметавад, соз нишон наметавад рентген ки ҳамин бор чияй да. хай диданд ки марожникай. анака нигоҳ бародар, ҷои ҷангша гӯш кун, дара маҳкам мекунанд, тамом. ба худо қасамай мана намепурсанд ки ту ягон права дорӣ? ту нигоҳ кун, ту паспорт дорӣ, права дорӣ, ту шофёри ҳамин мошини, охир мо ин ҳамин қаяк 2-3 соат мошини туро мековем, ту агиҷо овардии бора, ту мошина мақсад агиҷо овардистӣ, ку правота бирор, ту вензе дорӣ, ягон виза дорӣ, ту ба худо қасамай напурсидиянам. бовар мекунед?
напрсиданам. Ман дар ҳамин шиштагӣ дар кабини қаршӣ иштам. Мегӯям ки ози хай мешава, оз мепурсанд ки тафтиш мекунанд ки биё хай документама тайёр кардем ки шояд ки ози хай бипурсанд метавонам шонда. Ман намепурсанам. бовар мекунед ба худо қасам синам мегӯянд ки бахшиши зиёд мегӯянд ки мо тира вақт гирифтем. нигоҳ кунед мегӯянд ки мо тира вақт гирифтем. мо тира иқа манъ кардем. мо мақсад тира ташвиш додем. ту нигоҳ кун гапҳои политсияи Франсияра. мо тира мега ташвиш додем, иқа вақт гирифтем. мо бахшиш мегӯяд. охи ман хай манам ҳамин чӣ хел бигӯм ака. ба тоҷикӣ ба арусӣ хай лавзам намедунӣ. хай франсиро ҳайҷо медунам. ҳам тари дорум мегӯм не хай саломат бошед раҳмат. хеле меқапам ки ҳамин хандам нагира. бовар мекунед шумо барои чӣ бигӯ бародар? барое ки мо асаби мо бародар ҳамин психикаи мо тоҷикоро ку и дар ҳамин Россия вайрон кардагианд. бовар кунед мо ҳамин дар психикаи мо ҷо кардагианд ки ҳамин бигем ҳамин вақте ки Россия мерай онҷо дар сари ту ҷо кардагиае ки дар Россия ҳамин хеле проблемаҳо тира милисҳо ғам метаҳанд. тира мисол ҳастанд хулиганое ки дар қабл мехеле қатъи ҷанг мекунанд. ҳамин хеле чизо ҳастанд. бовар кунед и дар психикаи мо ҷо кардагианд. вайрон кардагианд моро вербалат кардагианд. ба худо қасам ҳамин ози бачае ки ози бачаҳои ёше ки мақсад яке баъди институт хонданаш ё ки ай мактаба тайёр мекуна баъди хизмат мерава ё баъди хизмат рафтанаш ё хизмат намерава мегиреза Россия мерава. ҳаминам бародаро дар сари ҳамон уҷаи ҳамон ёшиш ҷо кардагием ки худмон гуфтагӣ шунем ки дар Россия инам хеле гапҳоай. мақсад прописка мегӯянд онҷа патент мегӯянд. онҷа 40-50 кор мекунӣ налог метиҳӣ. сиросиракат мекунанд, ғамат метаҳанд. ира мо дар ҳамон чо мекунем дар сари бачаҳои ёш дар психикаи мо ҷо кардагием. оро уҷа мо вайрон мекунем. бечора ҳам бачаи ёшай мерава он Россия ҳарасонай митарай. барое ки ай сари худам гузаштаи кор. хизмат ҳам Россия рафтам, ман норафта будам, дар раҳ будам. мана уҷа гуфтанд ки уҷа инамтарияй. тавба кардам худоем. ана нигоҳ бародар баъд ана бигем ки ҳамин психически вайронмон кардагианд. вербалатмон кардагианд. ана вақте ки Европа меояд бародар, вақте иҷа меояд дар иҷа утари нестай. иҷа полисиё ку ё милисиёш кор надоранд. намепурсанд. тамоман ними тари гап нестай. бовар мекунед нест тари гап. ки мақсад ози мана полисия проверка мекуна. як хандовара иҷа бовар мекунед. ба худо қасам ҳамин ҷа ку як хандовара. иҷа фикр мекунӣ хандат мегирад ки ту нигоҳ кун ба ин дараҷа моро вайрон кардагианд ки дар ҷое ки милиса боша онҷа бояд амонӣ боша. онҷа бояд мардум осуда зиндагӣ кунанд, амният боша. не ки дар Россия та нестай. барои мо та нест. мо амният надорем дар Россия. аз ҳисоби чӣ? ҳисоби милисиёш. хай ахи бародаро ям хеле чизи натури ҳамон тара охи. ана дар Европа не, дар иҷа не бародаро. дар иҷа бигем амният ба қувватай. бовар кун. ягон кас корат надорад. бовар кун надидем кора сар мегузашта тафтишм кардан намегӯям ки ту патент дорӣ, намегӯям ту виза дорӣ, ту венже дорӣ, ту права дорӣ, ту ин мошини ҳайҷо овардӣ. бача ту ки ту бори ту подозрительный куфроиҷа уҷа бест. тари гап нестай. бовар кунед. ин ҳамин ози ку мошинамҷа мемонӣ. ин ҳамин Франсия мисол ози дар Франсия бародаро. ин ака ози мерам мошина мемонам иншоаллоҳ 45 минут. мегӯям ки то рӯзи душанбера бекорам. рӯз панҷшанбе ози парковкам будагиам, мерам парковкада меистам то рӯзи душанбера.
برای که حد یک کار نیست هم منیجر نمیشه که برادم باز میرم این روزی پنجشنبه تا روزی دوشنبه را بکارم برادر دم میگیرم در فرانسیا ماشین میمونم برادر کو من انت 100% شما گارانتی میتونم باوری دارم که همون خیلی هست اوخی همین دکومنت من دارم من پشتم جا پارکتاگی اندام кармашка мефром бародаро дари мошина дар парковка мошина меём дар шарис минам мебро мерам дар намеши любой шаҳреш ки боша ана мешидим автобуса ягонча мерам мегардам бародаро рӯз то бегарам мегардам тамошо мекунам бо мегардам миём фаҳмидӣ бе документ яъне венжем дар мошин места хати паспорт места ҳамиҷа бе документ мегардам дар ин Франсия кадом шаҳреш дар ки оли бирам оли як 100 километр зиёдтар мондагия мерам озам ҷамъан мекунам баъд дига ба Google нигаҳаш накам ки кадом шаҳр ки ҷое хам бирам ба мебинамш яки ҳамин амниятата нигаҳ кар ки мефрой мерай мегарди хай бародаро ин дуздудузие ки дар Франсия мисол дар ҳамин давлатҳои Европа ин дуздудузӣ бародаро медузанд компанияҳои калонам медузанд ин таърих мана ҳеҷ кор надора фаҳмидӣ ҳеҷ кор надора ӯ компанияҳое ки фурӯъро медузанд барои чӣ барое ки фурӯъҳо миллиардеранд соҳибои фурӯъҳо бача 1500 фура дорад ӯ дуздам ҳаққи хича дорад медуза мегирад ҳаққи хича меравад медонад ки агар ин миллиардерҳоро қавқа надузанд ё наметаванд фаҳмидӣ баъд ӯ дуздорам ку бода ҳамун кушанда ҳамун одамои боло ки бора ҳеҷ чӣ намегӯяд ҳеҷ чӣ намегӯяд ӯ дуздора бародар ба худо политсия меяд мебинад меқапашон бо ҳуҷ меяд мераванд ҳеҷ корш наменаванд барое ки ӯ ҳам нелегалан чиан охир намедонам хай тема дига лекин ин хел бародаро ана ин хелияй хай системаи ҷа ҳамитарияй бародаро таъҷубоварай ба худо қасам ягон бигем ки ягон ана ягон кас намегӯяд ту чӣ кор мекунӣ киҷо меравӣ ина бародаро бигем ки фарқияти ҳамин муҳоҷирати ҳамин ҷое ки мо ҳастем ай Россия 14 сола бовар кунед гирехтагиам документам доштум мегирехтам ай охи ҳаматун медонед чӣ гапай уҷа фаҳмидӣ хай бародаро кӯшиш кунед бигзаред биёед ҳамисм биёед бовар кун нигаҳ кунеда ман шуморо як чиз дигара бигӯм як чиза бигӯм ту ҳамин кор ҳастай ҳамин визаи туристӣ бигирем бародаро визаи туристӣ хай визаи кориш проблемае намешавад визаи туристӣ бигир фаҳмидӣ бигир визаи туристиро бипар биё бародар бипурс ҳамин визави центрои тоҷикистона бипурс ҳамин визави центрое ки турагентое ки ҳастанд ку ҳамонро бипурсед бародаро роҳшон нишонту метавонанд ана мо турагентствое ҳастанд мисол Дубай рӯй мекунанд ҳаҷ рӯй мекунанд мисол ҳар давлат рӯӣ мекунанд фаҳмидӣ шумо ҳамонро бипурсед қатъан ҳамон маслиҳат бипурсед ку ҳастанд ҳамон турагентствое ҳастанд ки шуморо визаи туриститу метавонанд бародаро мехезед меоед нигаҳ кун барои далнабӯшиҳо як шансай ҳамин бовар кун ку визаи туристӣ дошта бошӣ ман боварӣ дорам ки ҳамин любой корхонаи далнабӯшӣ биё иншоаллоҳ қабулат мекунанд бародар фаҳмидӣ қабулат мекунанд барои чӣ барое ки ё дайёр шофёр дар корай бародаро
دریا شفیار در کره مچکت میکنن قبول میکنن در لبایشی فهمیدی خیلی دیگه سوهاشا راستی گپ دیگه سوهاشا اوخا نمیدونم ساختمانشا نمیدونم نه که همین شفیاری را انشاءالله میگیرن تو فهمیدی اگر تو بتونی تا این ویزای توریستی داشته باشی همین اروپا بگذری میای کارخونه مو دلنوشکو نه کارخونه ما میای کارخونه اون گیرته که میره یکون کارخونه دیگه میره فهمیدی میره میگو که من همین ویزای توریستی دارم من اپتی وادی تلی دارم اینا کاتگوریا یه دارم من میتونم کارو چی همین اگزایم بگیری فهمیدی اگر قبول کنیم من شما کار میکنم باور که اگزامینت گرفتن گذشتی کو باور که همون فیلم خودش aynumi tu ونژه پدواد میکنه فهمیدی وقتی در میگراسیا تر میتونم دانی تکو میگراسیا میبینه که حقیقتا همه آدم یا بار اروپا دومدگی های یگون پیشست نداره یگون پرابلم نداره حقیقتا همه آدم значит باوریه که یا بار اروپا دور مده موافق ویزای توریستی هم که باشه چیزی هم که باشه دور مده میگیره برادر تمام اداب ریتت میکنه فهمیدی اداب ریتم نکردن برادر یک تماشا میکنی میبینی یگون جای خوبی دیگه میکوبی شید نشید هیچ گمنه برادر یک تماشا میکنی ویزا را گرفتی توریستی را انشاءالله هم 27 دولت تا حق داری بگردی تماشا میکنی میگردی میره خونه نه که انشاءالله قبولت میکنن باور که اینم خیلی واریانتاش هم هسته فقط چوغان در کور خستان کوفتن در کور خستان ای پس شیدن در کور برادر در اینجا که گذشتی برادر جان تر از گنش که پراپیسکا و پاتین نمیگه فهمیدی چرا نمیگن که تو چوغ پراپیسکا فلان جاهای تو در فلان جا خوبی ایتالی گب نیسته برادر جون نیست جون دمیدگی وقت قسم فهمیدی من فرقش دیده چی خیلی برادر رو در اینجا تو مهاجرت اینجا فرقیت مهاجرت اینجا برادر چیه تو فقط در فکر چی فقط در فکر هستی که کار کنم 4 تنگه تنج خشرو نه یگان گپ خبر به نروشنی کار کنم بخیزم خونه برم تو فقط در همین فکری در تو فقط در همین جزن همین دوری ایزن فرزندت نمیرسه این نمی غم ایده تو غمی پراپیسکا و پاتین کوارتیرا و دوا که سرک نیست غمی سرین اسکاری پاموش گریختن نیست فهمیدی برادر جان نیست زن اقدار اسکاری پاموش بترسی اسکاری پاموش میترسیم اوه در کجای اوز جا که اومده استه واوکاو میسته خودش چون را جای میگریختیم که هم خودمون هم میگریختیم که هم یکی همون نبوشه فهمیدی برادر جان من بخشش زیاد شما فکر نکنید که من مهاجرای روسیه را میخندم نه این فکر نکنه بو برای میخندی بگوی تو با حالمون نه برادرو من رنگ شما بودم اخی من همونجا بودم اخی من همون کارو از سرم گذروندم برادر جون گذروندم باور کنی این 4 سال دامه اروپایم در این فکر دور از سرم نیست اگر زمانی تاری فکر برادر جون در بسیاری باشید خداوند همه ما و شما نگهبان باشه کانال ما را دستگیری که باید بردیم میگم که خداوند رحمت مغفرت نگذشتگانتونه خداوند به همه خوبی های زندگی خودتون برسونه شما سخن من نشکسته شما подписаться کرده ای بچه 4000 جو چی باور کن من چیکار بگم یکم دو مادم کانال من یا خیلی میدونم کانال خیلی تماشاش میکنم دو مادم یکم 4000 زیاد چیدای کو
باور که به خدا قسم دوستان ور داشتم خداوند خیلی دعا کردم در حق تو، خداوند نگهبان تو باشه، دستگیر فراموش نکن.